ҷаборов Абдурасул, хонандаи синфи 11 мактаби интернати шаҳри Бӯстон, то чанд моҳи пеш танҳо орзу мекард, ки рӯзе имкони омӯзиши барномасозӣ ва технологияҳои муосирро пайдо кунад. имрӯз бошад, ӯ ҳар рӯз дар компютери худ код менависад, бо барномаҳои содаи зеҳни сунъӣ таҷриба мегузаронад ва мехоҳад дар оянда барномаи таълимӣ созад. дарсҳои технологияи иттилоотиро ҳамонтур шифоӣ мегузаштем, аз рӯи китоб мефаҳмондан майма. Ман имсол бо ташкили бевоситаи ташкилоти байналмилалии ҷовид ба мо компютерҳо овардан, вайфай роутер хуш кардан, зеҳни сунъӣ алиса пайваст кардан. Мо дарсҳоро озӣ ба таври онлайн мегузарем, хеле хуб. Мо асосан озӣ HTML қатъи Pythonро ёд гирифта истодаем ва мо дар баъзе ҳолатҳо барномаҳои зеҳни сунъӣ ёрӣ мерасонад. ин тағйирот ба шарофати лоиҳаи омӯзиши чуқур ва инклюзивӣ барои кӯдакон ва ҷавонони осебпазир, ки бо дастгирии молиявии ҳукумати Швейтсария ва аз ҷониби Созмони байналмилалии хайриявии ҷамъиятии ҷовид амалӣ мешавад, имконпазир гардид. дар интернат, синфхонаи компютерии муосир бо 6 компютер, дастрасӣ ба интернет, проектор, тахтаи электронӣ ва муҳити пурра бехатару стандартӣ таъсис дода шуд. насбии ёрдамчии овозии Алиса имкони омӯзиши мустақилонаи хонандагонро васеъ кард. имрӯз ин синфхона на танҳо ҷои дарс, балки дари нави имкониятҳо, эътимод ва ояндаи рақамии равшан барои Абдурасул ва даҳҳо хонандагони дигар мебошад.